Тамошобинон, ана ин шоколадое, ки додарам ваяш ба бачаҳош ба фисонда Россия, ман плиточный гирифтагӣ набудам. Ина бинтон, чӣ хел шудагӣ. Ина ман ҳамин исташ ба оварда холодильник ба мондам, ман ҳамин хел шах шуд. Намедонам, ягон илоҷ када кушода мехӯдагиам. Мана ҳамаш, мана ин Сникерсош, мана ҳамин хел пачақ, мана пачақ шудагӣ. Салом, тамошобинон, хушомадед ба канали мо. Умедворам, ки сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳозир мошин ки бозори Панҷшанбе ва равона, хостем аз ҳамон ҷо як лух харид кунем барои зиндагӣ ва ҳаракат мекунам, ки ба шумо ҳам камтар бошадам нарху навои продуктая гуфта гузарам. Тамошобинон, ҳаво гарм. Не, нархша гӯед. Нархшиме? Кадомша шумо? А чанд пул то чанд пулам? Ҳа. Асо, клубника чанд пуле? Ин кило 45. Шафтолтон чанд пул аст? Рафтам ки ёрдам бер, ҳозир мерам. Ҳоли мерам. Асо, анҷиро чанд пуле? Анҷир 5 лира. Панҷи? Чой гарм. Инаш чи? Ҳадшам 5. Кадомш гирам, 5 метиям. Мегирам, гӯед, гет хузят ода ҳамаш ялуқ мегирам кам варениве. Варениве ялуқ. Раҳмат. Ҳа, не хеб бобида. Üzüm вообще. Qora uzum bor. Хулас, тамошобинон, бозорҳои моям қиматӣ шудааст. Клубникао 45 сомон, малинаям ҳамин хел, пёз, картошка, сабзӣ 5-6 сомон килош, средний ша гуфта мегузарам. Писта, бодом 120 сомонӣ средний, то 150, 160 сомона ҳаст. Қоқои нормалӣ мегирам, Россиява гиром мебурам, гӯед, 50-70 сомон. Қоқои ганда гандаш 40 сомон. Равған 35 сомон, як литраш 30-35 сомон. Ин равғани ҳамон доғ карда шуда. Ва шоколад, шоколадҳои нормали, конфетҳое, ки масалан Сникерсу, Марсу, Твикс, инҳо 120-ӣ, печенье ҳои нормалиш 70, 60, анами хел. Хай, 50-виам ҳаст, масалан, ё конфетҳоям 50 ҳасту. Ман ҳамин средний нормальный ша гирифтагӣ нархҳоя гуфтосям. Сгущённое молоко як кило, як литраш 15-18 сомон. Мурғ 16 нежный будагиста, ман якта нежный, нежный ассорти, ассорти чизе, чизеҳо. Ассорти гӯшт. Халс. Гӯсфанд. Тамошобинон, мо инҷа обед кунӣ ва омадем. Шаҳри Хуҷанд ба кӯчаи Миранда шашлики Мир будааст, ана ҳаминҷа ва омадем. Якум ба намихел реза шӯрбо заказ кардиму, дуюм ба шашлик. Шашликаш 17 сомон будааст, номаш Нежный. Ҳамаша нархаш ҳар хел. Авваланда табличка, ҳамон табличкаи нархоша ман видео карда будам, ба фикрам. Ба мо иштиҳои соф. Агар офтоб задааст, пуштата бенч хел сип сиё шудӣ. Бачаҳо ҳозир дадош бассейн харида омаданд. Акнун дам кадосим, ҳозир обба пур мекунем. Обоя офтобба гиром мондем, ки камтар гарм шавад гуфта. Бассейна размераш 1,5 ба 1 будааст, баландиш 50 сантиметрми, 60 сантиметр, нормальный. Мана мехел обозӣ кадос. Ясмин уже даромда гирифтааст, мо обоя андохтосим. Ясмин, ну как тебе? Оба ганда мӯл мегирифтаса? Чор, панҷ, шиш, ҳафт, ҳашт, нӯ фақир шуд ҳозир ҳамҷа ва об. Нӯ фақирми, 10 фақир шуд. Ҳа, бо дута чойнак овардагим, ки 10 фақир шуд. Мо инҷа Чумчуқаралба омадем, тамошобино. Ҳозир ҳам камтар зоопарк чашм будааст, даромадем. Шабона ҳечи дуруст видно не, чунки светош баланд нею. Хай, кӯдако даромада дидосиянд. Камтар ҳозир ҳамон Наврӯзгоҳа чағ мезанем ва кӯчаҳои шаҳри Хуҷанда чағ мезаниму баъд ягон ҷо рафта ужину мороженое мехӯриму хона мерем. Маймун. Маймуни макака. Маймуна бе. Маймуна бе. Ясмин! А он побел я. Орел, орел. Мама! Орел! Вау! Видишь? Он хочет что-то сказать. Я тоже. Почти похоже на сову. Бо мерими вай тарафа. Ин тарафа дизе буд штурмурғу, штур, асп, павлин, харгӯш, ҳамхел чизо буда. Другие пойти аттракционы. Не, подожди пока. Ясмин! Там павлин, да? Красивая, да? Птица красивая, павлин? Шуд ҷебитона ку, Муроджон. Муроджон. Мана, мана, Ясмин, нигар, ива бечоре то. Чӣ ваяшонда ҳечиш набудааст. Канда гирифтак басе бечоре қанотшонда ҳечиш набаст. Туда нельзя, иди сюда. Что? Вая бе ва қаноташонда ҳечиш нест. Сиқавам хе. Ина дида намешад. Ин гурги маҳаллӣ? Гурги. Ҳа, не, не, гурги маҳаллӣ нестаги. Ҳа, гурги маҳаллӣ нестаги. Смотрите. Ҳа. Ҳа, қуш бо инда. Мама, мама, смотрите. Вижу, вижу. Ух ты! Давай я тебе сфоткаю. Похож. Это каргас. Каргас, это что еще? Дидиме орел амхе калон птица. Все, пошли туда. Слабое зрение. Ясмин, туда. Пошли мороженое купим. Штур аст, дома штурмурғ. На, теперь на мяча. Сонаи оҳанг диджей. Машҳури тирози ҷон дар Тоҷикистон аз Хуҷанд, авроқи гул ҳам гулфишон, доим гулистон аз Хуҷанд. Машҳури тирози ҷаҳон дар Тоҷикистон аз Хуҷанд, авроқи гул ҳам гулфишон, доим гулистон аз Хуҷанд. Дил мекушоянд ёлаҳо рақсидани фаввораҳо. Соҳиби дил.